Assalomu alaykum tomoshabinoni kanali Ma'mur Aziya. Подписчикои азиз, навора сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ, аз моли савдошидагӣ сар кардем. Гови гусоладор бо бугуз 7 моҳ бугуз гуфта фурухта соҳибаш бародарон. Инаи гусолаша гуноҷунча ҳамин ай 7 моҳ гузашта боша. Агар ки 7 моҳ бугуз боша, анамиш ҳамаи ҷош интереснее. Хоб хулоса 15000 очобача харидааст бо бугуз 7 моҳ. 7 моҳ набошам, 6 моҳ бошам кам месавад. Очобача 15000 харидааст бародарон. Баъд наи қушхорам савдо шудагия. Шуд бехат ходаш кушру фарбегишам нағзай 4000 сомони ровна харидааст бародарон. Бародарон лайку подписатся, аёд наброя. Касоне ки меҳмон аст подписатся кунед. Касоне ки навора тамошо кард, ҳамин тамошокиниро сар карден, аввал яктаи лайка бизанед, баъд тамошо кунед бародарон. фикрои худтона дар комментария нависед. Душвор набоша, яктаи комментария нависта бирен. Агар душвор боша, яктаи смайлика монда бирен меша дар комментария. Нархи кунҷора ай 4 сомону 80 дирам сар мешавад то 5 сомону 30 дирам ай вобаста ай нави кунҷора, ай сифати кунҷора бародарон. мо наворо давом метем, буқои калон, буқачаҳо, молои гусоладор, молои майдара ҳаракат мекунем, навор мекунем бародарон. Навора пурра тамошо кунед, лайкора фаромӯш накунед. 8 декабр молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, якшанбе бозори Эшбексатторов навора сар кардем бародарон. Бародарон ина гови ёши арзон 13000 гуфтаеста муомила дорам. Гусолаш буқача будааст, якум гусолае бародарон. Ширш 3-4 литр, саҳаро бега 3-4 литр барои як оила, ҳамин барои хӯрдан иншоалло ҳамин мераса. Саҳаро бега 3-4 литр шир. Нарх навош 13000 сомонӣ муомила дора. Бозор қанча қилdi aka? Бозор неч қилdi aka? 11. 11000 бозор пурсидагия бародарон. Моли додаги нест ҳозирашта. Моли ёш. Ҳамин мувофиқи сум шавад мол. 11 кадеста бозор. Бародарон гови гусоладор 16000 муомила, саҳаро бега 6 литр шир. Чочош. Ярай. Чанташ? Гусолаш газидагия, я? Гусолаш буқача будааст. 16000 муомила дорам. Бозор чанд кад ака? 14600. 14600 сомонӣ бозор кардагия, ҳозираш додаги нест. Чочош яра будааст бародарон. Мегирем табобат мекунем ша. Асе бигира. Чандум зоша? Як. Моли ёша мекун. Ёш мекун. Бародарон гови гусоладори сиях. Гусолаш сирхала будааст. Уноҷинча гусолаш 15000 очавача муомила дора бо. Мана чочош. Шириш чанд ка? Шириш. Шириш 5 та бор. 5 та. Саҳаро бега 5 литр шир дора. Бозор чӣ кад ака? Бозор 14000 кардеста бозор бародарон. 14.5 ам гуфтеста, ака 15 гуфтаги мола 14.5 намекунем ишка. 14 кадаги бошам, гапи калон аст. Бина бародарон якта гуноҷини зард савдо шудааст, гуноҷини маҳаллӣ. 7500 нархаш муомила дора. 4 моҳ бугуз будааст барои якум гусолаш бародарон. Оли савдо рафтеста 7.5 мега муомила дора. 6800 сомонӣ кардеста бародарон.
6800 кардеста рӯзи ҳамира мана ҳозирашда дудаги нест. О бародаро иҷа якта гуноҷини бур савдо шудеста. Ис шикамш калона кам синам калагия бародаро. Аки як кас мега буруза, як кас не ози ай соибуш аниқ мекунем савдо рафтеста. Халал нарасонем мана. Не гуноҷини бур савдо шудеста бародаро. 10800 сомонӣ савдо дорам ҳозира. 10500 харидор кардеста бародаро. 10800 соҳиби мол ҷои сумгириш гуфтеста. Байнда 300 сум мондагия бародаро. 300 сомонӣ дар байн мондагия. бародаро хоб мана гуноҷин савдо шуд бародаро. И қисир буда барои гӯшт харида қасоб 10800 охир савдо шуд бародаро. 10800 ӯ соҳиби мол гуфтагиша қапид гирифта агаку дига тамом дига кашукаш нест. бародаро ина чанд кас мепурсад молои майдаи арзон партон мега аку молои арзониш ҳамда ина гуноҷинчаҳои майда иш 4.5 мега. Улар қанчадан? 4 ярым а дута 4.5 ма ҳами ҳардаш 4.5 меай 4500 унаи дуташ 4000 ям. Катталарни нечидан қилди бозар муналар 4 мана унаи ҳардаш 4000 унаи дута калона бародаро 4500 да 3500 кардай бозор оли надодум мега унаи додара капида сидагия. Moylarni qanchadan qildi? Moydasini bilisini qilgan yo'qolisini 3100 ha. Mana ira 3100 karay barodaro. O barodaro narxi buqachaho. 6 ta buqacha, ina 4 tash qarib 1 xil razmer, 3 tash ya razmer. Mana. Ana ira 6-ning pursidesta so'yibush 7 bute mega. Хасиш яхил размер буда 7000 ҷои сумгириш мега соҳибуш наира 6.5 оз пурсидеста некинаметр мега бародаро. Бул неч қиляпти Шӯрат ака? Ҳай инош майдатара, иноша оли нарх аниқ накардар мега. Хоб нами ҳар чориш мега я нарха 7000 ҷои сумгириш мега соҳибуш. Ягон сумакша ай 7000 гузашта бутам мумкин ягон сумакша 60-69 мумкин бигирем. Буқачаи сияи ай толи мошин мана наванги буқача савдо шуд бародаро. 6750 сомонӣ савдо шуд бародаро. 65 кадеста буд 7000 соҳибуш ҷои сумгириш фиреста буд. Ин савдо ҳам хеле бародаро. Ҳам савдо мешавад. 6750 сомонӣ ҳами буқача савдо шуд. О бина якта дига буқачаи савдо шудаги буқаи сияҳ. Иш 7000 о савдо шуда бародаро. 7000 румна. Ona. No, çekşi güke baka durum oldu. Hafuşan. Rahmet etti. Atıyor rahmetli ki. Ay xilo bu taşda ama xususi bakış. Barodorona yakta diga g'unojincha savdo shid 6150 somoni. G'unojinchai g'avs aka lekin tarsonchak budaydi. О, ина бародаро буқаи шведи барои зот 20000 мега 18500 савдо дорад. 18500 бозор кардеста. Биондароз оли бо калон мешава. Барои зотам барои бастана 100%. Бар дастмон Ин шофашан халта карда. Класс ё шайда мақсад. Ma boy, xelo aru dotda nameta.
خب اینا برادرها یکی از کلانترین بوقای بزرگ ҳамирӯза 28000 да бигирифтеста ӯзирашта савдо пухтагӣ нест бародар 48 кадесташ бародаро ина ҳами буқара 48 харидор кадеста 48 килобаркаш соҳибиш надодеста бародаро ина буқара кафош молиза ана ин буқаам савдо дара бародаро ина 18,5 ҳози кардеста соҳибиш надодеста бародаро 18,5 ҳозирашта додагӣ нест буқара пародаш хушрӯбдана гарданоша чиёша тамошо кунам буқаи ғавси хушрӯба ина буқаи қафоша буқаам савдо шидагия бародаро 15200 сомонӣ мана бе тарозу савдо шидагия 15200